ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, ки бо отопления таъмир мебошад, ҳуҷҷатҳояш 100% бо таъмир, бо барқ ва об таъмин аст ва аз роҳи Калон то ҳавлия ҳамагӣ 500 метр мебошад. ҳозир суроғаашро нишон медиҳем. ҳавлӣ дар ноҳияи Сино рӯ ба рӯи Чортуда ҷойгир аст. аз ин тараф роҳ ба сӯи политехникум, инҷо маҳаллаи Чортуд ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Балх. хонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи Калон то хонаи ҳамагӣ 500 метр. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 7.5 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. тақхонаам дорад, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳамом ҳамаш қоидавӣ. инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед батареё часпондагӣ, ҳавлӣ бо отопления таъмин аст. инҷо ҳезум хона мебошад. отопленияро чӣ гуна кардагӣ, катёл кардагӣ дӯстони азиз, ҳам кумурӣ, ҳам бо барқам кор мекунад. ҳавлӣ бе чизу чорааш фурӯхта мешавад, ай бе ғарзи кухни гарнитур. кухни гарнитур меиса, дигар чизоша мебаранд. инҷо дохили бино, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳавлӣ дар маҳаллаи Лаби Тол, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҷойгир аст. аз роҳи Калон то ҳавлии ҳамагӣ 500 метр. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. бо барқ ва обам таъмин аст. ҳуҷҷатҳояш қарор техпаспорт ҳаст. нархи ҳавлӣ 1,400,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. инҷо ҳоҷатхона мебошад ва дар таги бино тақхонаам кардагӣ. марҳамат. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. хотиррасон мекунем, канали Дом Тиҷоӣ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷоӣ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.